ҳамлагари феълии ПСЖ Килиан Мбаппе бо иттилои бисёре аз манбаъҳо тобистон бозингари Реал Мадрид мешавад. Дар ПСЖ ивазкунандаи ӯро ҷустуҷӯ доранд ва Флорентино Перес дар суҳбат бо Марка қайд кард ки аз гуфтушунид бо Мбаппе рӯҳияи ҳама хуб мебошад. Чӣ хеле ки Марка ҳам менависад, Мбаппе ин гузаришро шояд ҳафтаҳои оянда эълон кунад ва мо бошад реаксияи бозингарони Реалро бароятон ҷамъ овардем. Мебинем ки онҳо ин трансферро чӣ хел шарҳ медиҳанд. обуна шавед ва то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо помакоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. бешубҳа ин ҳамлагар дилхуд дастаро пурра месозад. Мбаппе дар кори худ ҳамтон надорад, аммо ӯ аллакай як бор моруро афтода кард ва агар боз такрор шавад, дарҳои мо барояш баста хоҳад шуд. умедворам он ҳолат такрор нахоҳад шуд ва намехоҳам ки то анҷоми гузариш чизи аниқе дар ин бора қайд кунам. Винисиус баъди омадани Мбаппе тарки даста мекунад? ба ин гуфтаҳо бовар накунед. шумо ҳоло зиёд аз бозии ӯ ҳаловат хоҳед бурд. ӯ бозингари муҳими мо мебошад ва бо омадани дигар футболбозон мо байни онҳо ҳамдигарфаҳмӣ месозем, гуфт Анчелоти. чӣ хеле ки қаблан гуфтам, боз такрор мекунам ки аз омадани Мбаппе ҳамагӣ шод хоҳем шуд. барои мутобиқшавиаш кӯмак хоҳем кард. ин ҷо сатҳи дигар аст ва ӯ бояд каме ҷиддӣ шуда рушд кунад. аз беҳтарин будану оянда доштанаш касе шубҳа надорад, вале соли гузашта ҳама фаҳмид ки ба ӯ умед баста намешавад. барои ҳамин омадани ӯ сахт диққатҷалбкунанда нест. умедворам агар ин амалӣ шавад, мухлисон ӯро дӯст хоҳанд дошт ва мо барои рушди бузиаш ҳама корро мекунем, гуфт Модрич. рафтани ман баъди омадани Мбаппе ба Реал ин чӣ ахмақист? ман бозингари Реал ҳастам ва ҳамеша орзуи инро доштам. корам хуб пеш меравад ва орзуям амалӣ шуд. даста ва мухлисонро дӯст медорам ва омадани дигарон сабаб намешавад ки ман тарки Мадрид кунам. ман талош мекунам ба будилхо бозингар рақобат хоҳам кард. ситораҳо ба мо лозим ҳастанд. мо набояд оиди худ, балки комёбиҳои дастаро аввалин дараҷа фикр кунем, мегӯяд Винисиус. ба ман ин футболбоз писанд аст ва бовар дорам ки ӯ боз беҳтар хоҳад шуд. Мбаппе каме дер қарор қабул кард ва ин шонси охиринаш мебошад. агар Килиан ба дастаи мо ояд, бовар дорам ки сатҳи бозиаш рушд мекунад. ӯ суръати баланд ва дриблинги олӣ дорад. ростӣ намедонам ки чаро ӯ солҳо дар Фаронса бозӣ кард. эҳтимолан дар Англия ва Испания ӯ кайҳо ҷоизаҳои инфиродиро ҳам ба даст меовард. дар умум мо бояд ҷиддан қарор қабул кунад ва аз омаданаш мо шод мешавем, гуфт Тони Кросс. дӯстон, ин ҳама он интервюҳое буд ки мо аз расонаҳо ва манбаъҳои хабарӣ пайдо кардем. дар ҳолати пешравӣ дар ин гузариш мо дарҳол шуморо огаҳ хоҳем кард. барои ҳамин обуна шуда наворҳои ҷолибро аз канали Футбародарон интизор шавед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр дӯстон.